ма бо ғолиб дастин порие дастин пеш аз ҳама туро бо ғалабаи ҳайратовар табрик мекунам. шумо бо Конор боз давом дода истодаем. ӯ чӣ гуфта истодааст биё ӯро гӯш мекунем. ма бо ӯ ҳам гап мезанам, аммо дар аввал мехоҳам фикрҳои туро оиди муҳориба фаҳмам. муҳориба ба фоидаи ту рафта истода буд. ту ӯро афтонди, зарбаҳои сахт задӣ ва дар сонияҳои охири раунд ин кори даҳшатовар рух дод. зарбаи ӯ ба нишон нарасид ва ӯ пояшро шикаст. устахони ӯ кафид. вақте ки ман яке аз зарбаҳои ӯро бо зонуи худ ҳимоя кардам ва маҳз ана ҳамон лаҳза ӯ пои худро шикаст. ман баъди ин кор ба ангуш ба пои ӯ ишора кардам. ту ин чиза ҳис кардӣ? ман як чизро ҳис кардам. ӯ зарбаҳои сахт мезад, дуруст? барои ҳамин ин маънои онро дорад ки ҳамон лаҳза пои ӯ шикаст. бале, ҳамон лаҳза ӯ пояшро барои зарба тоб дод ва ҳамон лаҳза ӯ шикаст. ин муҳорибаи аҷиб буд, ба он хотире ки пеш аз якум муҳориба байни шумо муноқиша буд ва дар дуюм муҳориба муомилаи хуб доштем ва як-ду ҳафта пеш аз ин муҳориба ӯ муноқишаро хеле шахсӣ кард. бале, медонед, ман любой намуди трештокро қабул карда метавонам. не ки ягона чизе ки бояд бо ӯ шӯхӣ накунӣ ин марг аст. ӯ гуфт ки ман дар ин ҷо мемирам, гуфт ки маро мекуша, гуфт ки маро аз ин ҷо ба насилка мебаранд. ин гуна суханҳоро гуфтан лозим нест. инам ман ба ӯ бурдборӣ хоҳонам ва мехоҳам ки ӯ ба назди оилаи худ баргардад. агар ба муҳориба назар кунем, ту медонистӣ ки муҳориба ба фоидаи ту рафта истодааст? бале, албатта. ӯ ба ман як зарбаи сахт зад ба монанди ӯ дафъа. ман ин зарбаро надидам ва ин зарба маро каме ларзонд. не ки пойҳои ман дар ҷош буданд, текдаунҳои ман ба осонӣ гузаштанд. ӯ бо ангуштҳои худ дастпӯшакҳои маро қапида ба поён тела дод. ман аз ин кор доварро хабар кардам. барои ҳамин ӯ ҷангори ифлос аст. эй, ҳама онҳое ки маро дар ин ҷо бадбинӣ карда истоданд, метавонед маро буса кунед. дастин, ба мо гӯй ки ту ғамгинӣ ё ин ки аз ин муҳориба пурра розӣ? медонӣ, карма ба монанди оина аст. ин шахс бисёр суханҳои бад гуфт, аммо бошум сахт меҳнат кардам. барои ҳамин не, ман ӯро шикаст додам. ту инсони хуби, табрик ҷаноб, аз ғалаба лаззат бар. Конор, албатта ки муҳориба бениҳоят бад ба анҷом расид. фикрҳои худта баён кун. ман ӯро дар бокс задам, пойҳои ӯро маиб кардам, мисли ҳарвақта ӯ ба гӯштин гузашт. ин анҷом нест. агар дар кор шава, ин корро берун аз қафас ба анҷом мерасонем. барои ман фарқ надорад. ӯ гуфт ки вақте ки ту ба по зарба задӣ, ӯ ҳимоя кард ва ба пои ту зарар расонд. ягон гуна ҳимоя аз зарбаи ман набуд. ӯ ягон зарбаро ҳимоя накард. зани ту дар саҳифаи шахсӣ ман менависа: эй арусак, боз навис, мада суҳбат мекунем. бегоҳ туро дар автопат интизорам. ту зани хиёнаткори ҳаром. Конор, вақте ки ту зарба задӣ, афтидӣ, гӯй ки ҳамон ҳолат чӣ ҳис кардӣ? бале, устағон шикаст ва ман бо дар ин поям рост истодам ба монанди Андерсон Силва. ҳамин гуна корҳо, ин тиҷорати бераҳм аст. ин муҳорибаи аҷоиб буд. ман боварӣ дорам ки ту боз бармегардӣ ва боз бо Дастин ҷангидан мехоҳӣ ва боварӣ дорам ки ӯ адказ намекунад.